Салом, ман Фирдавси Баҳодур, донишҷӯи курси СТИ, факултати иқтисоди рақамӣ ва технологияҳои инноватсионӣ дар Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон мебошам. Ман секарата қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон байни наврасон, ҷавонон ва калонсолон мебошам. ҷоизадори чемпионати Осиё дар соли 2025 ва дар чемпионати ҷаҳон ба гирифтани мақоми панҷум шарафёб гаштам. Ман хурд будам, бо ҳамроҳии падарам дар телевизор мусобиқаҳои гӯштиниро тамошо мекардем. Аз синни 5-6 солагӣ ман ба варзиш ҳавас доштам ва маро падарам ба толори варзиши Обидов Садриддин сафарбар намуд, ки устоди аввалини ман Обидов Садриддин мебошад, ки тӯли 8-9 сол мешавад, ки бо устод машқу тамринҳоро мегузаронем. Вақте ки ман машқро шурӯъ кардам, баъди 2-3 моҳ дар шаҳри Душанбе мусобиқа баргузор гардид, ки дар он ҷо иштирок карда бо 3 рақиби худ дастболо гашта ва сазовор ҷои аввал гаштам дар мусобиқаи якум. баъд ҳамин хел машқу тамринҳоро зиёд карда дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявии Осиё ва то чемпионати ҷаҳон ҳам иштирок кардем. вақте ки ман хурд будам, дар мусобиқаи байни калонсоло иштирок карда дар он ҷо шикаст хӯрдам ва дар пеши худ мақсад гузоштам, ки ман бояд дар байни калонсоло чемпиони Тоҷикистон гардам ва имрӯз ман дар байни калонсолҳо қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. вақте ки дар мусобиқаҳое ки ман иштирок мекардам дар он ҷо мағлуб мегаштам, ҳамаи шиносо хешу таборо мегуфтанд, ки варзишро баҳс кун, намешавад дигар. ва аввалин нафаре ки падарам буд, ки мотиватсия медод, ки бачаам ҳеҷ кор намекуна, машқота зиёд кӯ ва меҳната бисёр кӯ, як рӯз чемпион мешавад ва машқро давом додем. имрӯз чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷоизадори чемпионати Осиё гаштем. дар чемпионати республика вақте ки хурд будам, дар мусобиқа дастам шикаста буд ва ба хона омадам, модарам дид, хеле хавотир гардид, гуфт писарам, вақте ки дастат соз шуд, дигар ба варзиш машғул наша. ва дастам соз шуд, баъди 1 соле ки машқро партофта будам, баъди дастамро соз шудан боз ба варзиш машғул шудам. вақте ки варзишро давом додам, чемпион республика ва ҷоизадори чемпионати Осиё гаштам, модарам дигар зид набуданд, ки ман ба варзиш машғул шавам. ҳама вақт барои ман дуои нек медоданд, ки чемпиони ҷаҳон гардам. мо дар оиламон 4 писар мебошем, ки акаи калониам Султон Сафаров ба варзиш машғул буд, ки то чемпион республика шуда буд ва ба сабаби ҷароҳат бардоштанаш варзишро тарк кард ва ман ба варзиш машғул мебошам. дар оила танҳо ман мебошам варзишгар худи ҳозир. бародарам Султон Сафаров, Шариф Сафаров барои сафарбар намудан ба мусобиқаҳои берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирӣ менамоям. тӯли 8-9 соле ки ман ба варзиш машғул ҳастам, зиёда аз 20-25 медал ба даст овардам, ки ин 5 медале ки ҳозир дар ин ҷо мебинем, ҳамаи ин дар соли 2025 ман ба даст овардам. медали чемпионати республика байни ҷавонони то 21 сола мебошад, ки ман дар ин ҷо медали тиллоро ба даст овардам ва рохат ба чемпионати Осиё ва чемпионати ҷаҳонро ба даст овардам, ки бори аввал дар чемпионати Осиё иштирок карда сазовори ҷои сеюм гаштам ва дар чемпионати ҷаҳон бо 2 рақиби худ дастболо гашта, дар даври ниманиҳоӣ мағлуб шуда сазовори ҷои панҷум гаштам ва ин медали якум бори аввал аст, ки дар байни калонсолҳо иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам. вақте ки ман чемпион ҷумҳурии Тоҷикистон гаштам, ба ман номзади устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистонро тӯҳфа карданд ва ман мехоҳам, ки дар оянда машқу тамринҳоро зиёд карда чемпиони ҷаҳон гардам. дар баробари номзади устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ман доданд. ман чандин шогирдҳоро омода карда истодам ва мехоҳам, ки дар оянда мактаби варзишии худамро дошта бошам. вақте ки мо берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунем, ба шарофати мо парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баланд бардошта мешавад ва суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад, ки
ин як эҳсосоте мебошад ки бо даҳон гуфта намешавад. вақте ки мо берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок мекунем, дар пеши назари мо суханҳои муҳтарам ҷаноби олӣ пеши назар меояд ки Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. мо ҳаракат мекунем ки берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон медали тилло ба даст биёрем ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ баланд бардошта шавад. ба насли наврас гуфтариям ки ба варзиш машғул шаванд, аз корҳои беҳудагардӣ даст кашанд ва ҳам ба варзиш машғул шаванд, ҳам хонанд, дар пеши худ мақсад гузоранд, меҳнат кунанд ва ба мақсади худ мерасанд. барои ҳар як варзишгар ин хондан зарур мебошад ки вақте ки варзишгари басавод бошад, варзишгари хуб ҳам мебошад. ҳар як варзишгар бояд забони худ ва забони хориҷиро донад, зеро забони хориҷиро донистан ин забони рақиби худро донистан мебошад. мо варзишгарон кӯшиш мекунем ки ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ машғул шавем. тавре ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баромадҳои худ мегӯянд ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ машғул шавем, мо инро ба худ қабул мекунем ва забонҳои хориҷиро аз худ мекунем ва барои забони рақибҳои худро донистан кӯшиш мекунем. миннатдории худро ба падарам Сафар Баҳодур мерасонам ки барои ба варзиш машғул шудани ман кӯшиш кард ва барои иштирок дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба ман кӯмак мерасонад ва миннатдории худро ба роҳбарияти Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон мерасонам ки барои мо донишҷӯёни варзишгар ҳамавақт дастгирӣ менамоянд.